Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, чанд соат пеш ҳафтум турнири имсолаи ПФЛ ба анҷом расид, ки дар он варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов дар қафас бо варзигари парагваӣ Алекс Мартинес реванш гузаронд. хотиррасон мекунем, ки якум муҳорибаи онҳо ба фоидаи Мартинес ба анҷом расида буд ва баҳси зиёдро ба миён овард. Барои ҳамин ташкилот реванши онҳоро ташкил кард, то ин ки ҷангваро дар ин қувваозмоӣ нуқта гузоранд. Ва бояд гуфт, ки Лоиқ дар ин қувваозмоӣ нуқтаи калон гузошт ва дар реванш бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. Ва ин муҳориба ба монанди якум муҳориба нашуд. Лоиқ дар ин муҳориба бисёртар гӯштингро истифода бурд ва ҳамин гуна исбот кард, ки дар ҳама мавқеъ ӯ сахт аст. мо Лоиқ Раҷабов даста ва ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем. ин муҳориба варзигари моро Лоиқ Раҷабовро ба финали гран-при бурд, ки дар финал Лоиқ Раҷабов дар қафас бо варзигари бразилӣ Рауш Манфио барои $1 миллион ва камарбанди вазни сабуки ПФЛ вохоҳад хӯрд. албатта ки мо ба Лоиқ истироҳат ва омодагии хуб орзумандем ва ба ӯ дар финал танҳо ғалаба орзумандем. дӯстон, дар ҳақиқат Лоиқ сазовори ин камарбанд аст, чунки бори дуюм аст, ки ӯ ба финал мебарояд. аз ҳамин сабаб мо боварӣ дорем, ки Лоиқ камарбандро мегирад. ҳозир боша биён суханҳои Лоиқро баъди муҳориба гӯш мекунем. ман бо ғолиб Лоиқ Раҷабов: Лоиқ, ин бори дуюм аст, ки ту бо Алекс Мартинес вомехӯрӣ ва дар чунин муҳорибаи вазнин зидди чунин рақиби сахт ту ғалаба бо қарори доваро ба даст овардӣ. ту чунин қарорро интизор будӣ? албатта ки агар ин дафъа боз дасти ӯро мебардоштанд, ман ҳайрон намешудам, чунки дафъаи гузашта ман ғолиб шуда будам, аммо дасти ӯро бардоштанд. ва медонед, ман ба ин муҳориба бемотиватсия баромадам. ман медонистам, ки ман ӯро шикаст дода будам ва ман рақиби дигар мехостам. хеле душвор аст вақте ки ту ба қафас бемотиватсия мебароӣ ва меҷангӣ. рости гап, ман барои ҷанг бо ин шахс мотиватсия надоштам, чунки ӯ рақиби неудобне аст, рекорди машҳурам надорад ва ман мехостам, ки бо ягон рақиби машҳур ҷангам, то ин ки мотиватсия дошта бошам. аз ҳама асос муҳориба ба фоидаи ту ба анҷом расид ва мо туро табрик мекунем. ту бори дуюм аст, ки ба финал мебароӣ ва ту аз ин муҳориба дар финал чӣ интизорӣ? албатта ки ман барои дар финал будан хеле шодам ва ин дафъа ман ғолиб шудан мехоҳам. ин имконияти худро аз даст додан намехоҳам. ман хеле сахт мехоҳам, ки камарбанд дар Тоҷикистон бошад. ман ваъда медиҳам, иншааллоҳ ман ин камарбандро ба ватани худ мебарам, ба Тоҷикистон. ҳазор раҳмат барои мухлисо, барои бародаро, ки имина омадан. Майами дастгирӣ кунӣ, бародарое, ки дар Нью-Йорк рафтан, чиз кардан, валид кардан, ҳамаи тоҷикода, ҳаматон дар раҳмати ҳамаҷо. Дака алҳамдулиллаҳ мешинем, ягон чӣ ба маза мехӯрем. Фақат худ ажда дошта гуфтум, я благодарит кунам бародарои тоҷика, мардуми тоҷика, иншоаллоҳ мо уже финал даем. Ка худованд худаш муяссар гирад, иншоаллоҳ чӣ зор мешавад. худо ҷонамира насиб. овозом нест, овозом ҳаст, радном ки пас рафтест, овозом ҳамин қайрҳои оби хеле хурда ва айчкинира овозом хебат бои дамзурут мебирам, хел мешавад. раҳмати калон барои табрикот, раҳмати калон ба ҷомаатонда. ҳатто брато хамад бояса насиб омада. бародарое, ки дар Инстаграм менависен, дар дигар ҷо менависен, ҷавоб дода наметавонам, бахшиш махай акид чихел гум наметавонам омада ҷавоб дода. барое ки шукронаш бародарон бисёра нависам, бисёри бад дига намешавад ҷавоб додам, ки бародари наздик бам ҷавоб надестам, барое ки намешавад дар байни смс гум шид. дар ҳафтаи
انشاءالله پیش دیگه اون چیز میشه چیز میکنیم وقتو Rajat sandım Rajat bu valideki Thank you. Teslim koyas var bagirem bak xonada Başka ama diet kılıyorsa maçı tamam. Doktor kılıyorsa ama diet kılıyorsa. Kötü de okusun. Dayıcan bakayım ki وقتا همین کافه دیگه ملت‌ها اکو داشته سفری که موز ما رو بگه که تاجیکستان و پیش هندی اوجه همه اوجه با بگه پاراگوای و پیش تاجیکستان و پیش گو بگهش گو پاراگوای اوجه دیگه چند قدر مردم دیگه میدونن UFC super private kadar İlkel angatismo abi avukot mağazadan şap eden avukot mağazadan 5% oranı var bizde. Mandan fotoğrafla ben ve sen ben. Hayır, şimdi kullanıyorum. Hava ablem çok fazla. Bitte bağdarla bitte bunu da. İnşallah. İnşallah gap mezanem bu. Aka aslan biyo fakat sukan kadi tamam brato alon nigabon to boşa khadwan nigabon hamatona inşallah bu alakadem